биноҳои обод гарданд хароб. низом мирзодода раиси кумитаи сохтмон ва меъмории тоҷикистон расман таъид кард ки биноҳои чойхонаи маъруфи роҳат ва театри лоҳутӣ дар маркази душанбе тахриб мешаванд. ӯ ин нуктаро дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш баён дошт ва сабабҳояшро ҳам тавзеҳ дод. бинои аллакай ҳукуматро бинои нави зеборо дидед. ин тараф бинои вазорати рушд иқтисодот дидед. ин тараф бинои вазорати адлия сохта шуда истодааст дидед. фони ҳамин бинода ҳамин чойхонаи мо ягон зебу зина дорад. аз ин хуб нест ки мо як лоиҳаи замонавӣ тарҳрезӣ кунем ба талаботи муосир ҷойгӯ бошад, дар як ҷое созем бо номи чойхонаи роҳат. раиси кумита гуфт чойхонаи роҳатро хӯрокҳояш аз ҷумла лағмонаш маъруф кардааст ки ҳоло чунин нест. мирзодода ҳамзамон фарсуда шудани бинои театри лоҳутиро зикр намуд ва гуфт беҳтар аст бинои замонавии театр сохта шавад. ба гуфтаи ӯ байни ошёнаҳои театри лоҳутӣ аз тахта сохта шуда ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ нест. дар пайи аз нав сохтани бинои ҳукумати тоҷикистон як қисмати чойхонаи роҳат тахриб шуд, аммо қисмати асосии он ҳанӯз мондааст. мақомот мегӯянд чойхонаи роҳат ба феҳристи ёдгориҳои таърихиву фарҳангии кишвар шомил намешавад. тарафдорони мондани чойхона гуфтанд роҳат ҳамчун макони таърихӣ бояд ҳифз шавад. Чойхона роҳат является живой. чойхонаи роҳат таърихи шаҳри мо аст. театри лоҳутӣ ин кори дасти меъмори нахустини ӯзбекистон бобохон аст. барои мо ҷои ифтихор аст ки мо дар шаҳрамон чунин бино дорем. бар илова дар ин бино актёрҳои машҳур кор карданд, одамоне ки дар санъати театрии тоҷикистон саҳми мондагор доштаанд. чойхонаи роҳат дар соли 1958 сохта шуда яке аз маконҳои дидании пойтахт ба шумор меравад. дар пайи бозсозии душанбе чанд бинои қадимии пойтахт аз ҷумла театри маяковский, бинои вазорати кишоварзӣ ва ҳукумати тоҷикистон тахриб шуданд. коре ки сабаби танқидҳои зиёд шуд, вале монеаи тасмими мақомот нагашт.